ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азизам, хушомадед ба канали ман. имрӯз хостам ки камтарак барои обед тайёр кунам угро, яъне ки оши бурида. дар инҷа ҳама чизоша тайёр кардам. барои угро гирифтам намихел болгарский кати помидор, картошка гирифтам, картошкаи бисёр гирифтам ки худам нағз мебинам. гӯшт гирифтам, гӯшти гов, пиёз, сабзӣ, дар он ҷо бошад нахуд ва рӯбӣ. ина ман заморозка кардагӣ будам, баровардам ки об шавад яхош ва ман фақат нахуташа истифода мебарам. ва дар ин ҷо бошад камтарак михел хамирча гирифтам барои буридани оши бурида тупа, яъне михел камтарак хамирча кардам. озер акнун духтаро ҳамаи иноя ман мегирам, таф месиям, сурх мекунам. аввал оғоз мекунам аз гӯшташ. бо ман бошед ва моро ҳамроҳӣ кунед ва бубинем ки ман ҳамаи хӯрокро тайёр карда метавонам ё ин ки не якум бор тайёр кардистам. ҳозир духтаро ҳамихел дега мондам. дег камтарак таспид. акнун равған мерезам. равған ки камтараки гарм шуд, баъд меандозам гӯшт. ҳама чизояш хеле гуфтам, таф метиҳам. духтаро хостам ки ба шумо камтарак фаҳмонам. он посилкае ки дирӯз ман дар каналам партофтам, ҳама шумо дидед, ба ҳама шумо махқул шуд. бисёриҳо ба ман навистанд ки чӣ хел заказ кунем, гуфта ай куҷо заказ кунем. бисёр одамо навистанд. барои ҳаваё мехоҳам ки камтарак маълумотиям. дӯстони азизам, чӣ хеле ки гуфтам, ман ин посилкаҳоро, ин куртаҳоро аз сайти инстаграм заказ кардам. ман намедонам ки ва ё дигар сайт доранд ё ки не. ман фақат ҳамон инстаграмро тамошо мекунам. аз ҳамон сайташон заказ кардам ва бисёриҳо сайташонро навистанд. баъзеҳо натонистанд заказ кардан ё ки нафаҳмиданд. баъд як-ду комментария шуд ки нафаҳмидем, гуфта ин сайташ кор намекунад. чӣ хеле ки ҳамон сайта навистам, дар инстаграм нависед, никашон мебарояд, медарояд, ҳатман заказ кардан беҳад осон аст. ва боз як комментария дигар шуд ки ҳамин қадар занг мезанам, намебардоранд. дӯстони азизам, ва ё ҳеҷ вақт зангҳои шуморо намебардоранд, чунки ва ё тоҷик нестанд ва ё дагистананд. фақат русӣ кати ва ё гап мезанӣ, заказам кардӣ, ба русӣ менависӣ ва ё ҳеҷ вақт занга намебардоранд. вақте ки интернет магазин дошта бошӣ, занга намебардорам ва ё инстаграм ва пише зангта намебардорам. барои ҳамин хоҳиш мекунам ки занг назанеду ҳамон медароед сайташон. беҳад либосҳо доранд, як-ду тане хела либосҳо ҳаст. мебинед ҳамон либосе ки ба шумо махқул шудагӣ аст, ҳавая скрин мекунед, дар онҷа мебинед номерои ватсапшон ҳаст. меояд ҳамон суратҳое ки скрин кардагиен дар ватсапшон мепартоед, менависен ки ман ҳаминҳои заказ кардан мехоҳам. баъд ва ё худашон менависанд ки чӣ кор кардан дар кор ки ҳамин чизоя заказ кунед, пулаша роӣ мекунед. ба ва ё мегӯянд ки ҳамин доставкара ҷотона навис. ҳама дар ниётона менависед, метиҳед, ба вай худашон роӣ мекунанд. агар ки ватсап надошта бошед, метавонед ки дар ҳамон личкаи инстаграмшон ҳамин суратҳое ки либосҳое ки мехоҳед заказ кардан, ҳавайҳоро партоед ва ё худашон мегӯянд ки ба чӣ кор кардан дар кор, ё ки аз худашон мепурсед ки доставка то ҳамон ҷои шумо чанд сум мешавад ва ё ҳатман ҷавоб метиҳанд. ана михел духтаро, ба фикрам ки фаҳмо шуд ба шумо. ҳозир акнун ман ҳама чизома аллакай дида истодаед, таф дода истодам. охирон картошка буд, картошкаам андохтам, нағзакак мековам, камтар пилтая паста мемонам ки хушрӯ ҳамашон жарид шаванд, яъне ки таф хӯранд. баъд шурӯъ мекунам буридани тупада. боз ба шумо нишон метиҳам. ҳозир акнун духтаро, охирон ҳамихел намак андохтам, камтарак мековам. акнун мемонам ки ин камтар ҳамихел жариди хушрӯъ шавад. ҳозир акнун дӯстони азизам, шурӯъ мекунам ба тунук кардани хамирам ва мебурам ҳамин оши тупаро. аввал хамирро ҳамихел камтарак тунук кардам, он қадар тунуки бад не, миёна тунук кардам.
ман онқадар акнун опытни нестам барои буридани ҳамин хел чизҳо. ба ҳар ҳоле камтарак метонам. вақте ки хамиратуно карда шуда мегирам ҳамихел қабат хамирро болои якдигар мегузорам. вақте ки гузошта шудам баъд мегирам хамирро мебурам. шикли ки мебинед духтаро, аллакай ман тӯпоғома бурида шудам. ҳамихел ҳамаш ҳамихел буридам. камтар дароз шудан, аз байн ду тақсим кардам. боварӣ дорам ки хушрӯ мебиёянд. акнун ки зирбаки мо ки таф хӯрд, ман обро ҳамроҳ кардам. баъд мемонам меистад, обаш ки ҷӯш омад, баъд тӯпоғоро меандозам. ана духтаро, вақти он расид ки мо аллакай тӯпоғоро андозем. ҳамихел тӯпоғоро ба як дастам меандозаму ба як таи дигараш қошуқ мегирам. ҳамихел тез мековам ки якдигар қатӣ начаспанд, ҳамихел тоқа шаванд. ман ҳамихел хӯрокҳоро беҳад дӯст медорам. хӯрокҳои оши буридау ё ин ки ҳамихел угро ҳамихел чизора. барои ҳамин имрӯз дилам беҳад кашид ва хостам ки ҳамин хӯрокро тайёр кунам. боварӣ дорам ки ба шумо ҳам низ писон омад. ҳатман барои хонаи худатон, барои аҳли оилаи худатон тайёр кунед дӯстони азизам. духтаро, хӯроки моям тайёр шуд. бинед чӣ хел хӯроки бамазза омад. чӣ хеле ки мехостам ҳамон хел омад. хел косаода бардоштам. ҳозир акнун ма мешинем обед мекунем. барои мо иштиҳои таом.
به شما هم اشتیاقتان مگر خوردسته باشد. در اینجا من با همراه شما خیر و خوش میکنم. خیلی دوستانم باقی در پناه خدا باشید.